ҳамчун ҷавони даврони соҳиби истиқлолият гуфта метавонам, ки истиқлолият чизи муҳиме мебошад, ки аз истиқлолият сар карда мо ба чунин шарту шароитҳои муосир расидагӣ ҳастем, ки метавонем бо истифода аз шароитҳои муосир донишу малакаи худмона такмил дода онро дар арсаи ҷумҳурӣ, дар арсаи байналмилалӣ нишон деҳему муаррифӣ созем. Мо ҷавонони даврони соҳиби истиқлолият аз он мефахрем, ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар як давлати соҳиби истиқлол зиндагӣ мекунем. ҳамаи ин имкониятҳо бо шарофат ва бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд. манам аз имкониятҳои давраи муосир истифода бурда дар як қатор озмунҳо ва чорабиниҳои чӣ ҷумҳуриявӣ чӣ байналмилалӣ иштирок намуда номи Тоҷикистонро баланд намудаам. мехоҳам барои фароҳам овардани ин гуна шароитҳо ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам, ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳоро фароҳам овардааст. Истиқлолият муборак бошад.